Ana мишам хеле дӯстони азиз 150 сомон. И дубайская ози дигар рангшам аст. Нишон метиҳам. Марҳамат, метавонед ки интихоб кунед. Иёам новинкая-на. Инаи доингои новинкаям ҳаста. Ана марҳамат, анаи дигар рангш. Дубайский 150 сомона. Инам дӯстони азиз дубайская гули новинка. Набинед хе хушрӯча задагиай сангш рангшам фасонак 150 сомонай. Ана минашам ҳами хел метия як дона мондагиай метиям. И санги бу хамелеон задагиай бинед. Сангш беҳад бисёри хушрӯ 150 да метиям. Бо дигаришам нишон тиҳад озиҷа доинг медонед 3-4 вай омадагиай ранг. Ози ман нишон метиям. Ина марҳамат дӯстони азиз. Ина миноям ҳамин нарх. Барои шумо дӯстони азиз папилнора кушода истем. Маҷбурем ки инора бо хидмонтаҳ кунем. Ина марҳамат. Иям беҳад хушрӯ аз ин чанд ранг буд тамом шидай. Як ранг мондагиай ҳозира. Сери мондагиай, ана митсвет мондагиай. Сиёш тамом шид. Ина марҳамат. Сиёш тамом шид. Ана и джинсвия. Ина и рангшам. Ҳамашон ҳамино нусхаи Туркия дар хотир дошта бошед. 450 сум ҳама турки нишон дода будам, ана нусха буд порсол. Ҳоз боша и сол дар доинг омадагиай. Ана ин бад нусхаи нав хушрӯ. Аз и чанд рангая. Ина сери бирзови. Ишам нусхаи Туркия. Ана бад зарду кабуд. Бинед? چه خوشرو. خیلی نگین دارشه وای میکنیم نشون میتیم کسی در کار باشد نویسید همه یمی پاپینایی که حاضر من نشون دادم 150 سومونیای نرخی دونه کسی اپت میگیره با ارزان ترک میشود